алейкум тамошобинони азиз. Сӯзани хубен ҳама каса. Имрӯз тайёр мекунем макарон қати падлифош. Хӯроки тезтайёр. Ина макаронро дохтем дар об, медӯша. Устуда тайёр мекунем падлифша, маҳсулотое ки дар курай. Сабзӣ, картошка, пиёз, гӯшт ва томат, намак, роҳан. Ана реза мекунем гӯшта майда када. Реза кардем пиёза, ана ки дар роғани гарм шудаги дастковка медозем пиёза. Камтар бирён мешавад, баъд медозем гӯшта. Бози сабзира айтёрка мебурорем, як дона сабзи дам дар курай. Картошкаро айтёрка мебурорем, 2 дона картошка дар курай мебурорем. макарони мо тайёр шуд. Ана михел аки дар оби хунук мешӯемшан, барои ки ҳамдигарро начаспад. баъд камтар дарош роған мерезем. як қошуқ томата мегирем, дар дарунаш об меандозем, як қошуқ крахмали ҷугорӣ меандозем дурушта. ҳамаша хушрӯ карда аралаш мекунему, дар сковородка мерезем. маҳсулотои мо хушрӯ жарчидани обада дуруш меандозем. маҳсулотои мо ҳамаша намхи хушрӯ шуда бирён шуда. аки соус тайёр кардагира меандозем, як 20 минут бар ин меҷӯша. падлифи мо тайёр шуд. ана михел омад. ана хӯроки тайёр шудагира мекашем. макаронда камтар роған меандозем, ана михел хушрӯ карда аралаш мекунем. баъд мекашем дар тарелка. намхи када мегирем тарелкада. падлифа дар болош мемонем. хӯроки мо тайёр шуд. ана михел омад бидиш. мепазем нони гарм. мухбарои Москва. намхи гирифта гул мемонему. вилка қати мухбар мекунем. нонои мо тайёр шуданд. тамошобинони азиз, яна михел омадан. кадоме ки дар канали мо нав меҳмон шудаге, хуш омаде ҳаматон. ҳамагитон миннатдорум. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. хайр дар паноҳи худо бошед. худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.